дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон. сарвари давлат таъиноти кадри ба амал оварданд. соли равон андозаи ҷарима барои ронандагон ва ширкатҳои нақлиётӣ баланд гардид. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи озод намудани хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам полковники гвардия Шарипов Шавкат Сафарович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сардори раёсати корҳои фармондеҳии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. полковники гвардия Замонов Абдувоҳид Давлатович бинобар вафоташ аз вазифаи сардори раёсат оид ба корҳои сиёсӣ тарбиявии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 9 январи соли 2025. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи озод намудани хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам полковники гвардия Раҷабзода Холмуҳаммад Саид сардори раёсати корҳои фармондеҳии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон, полковники гвардия Шерализода Сафарали Шерали сардори раёсат оид ба корҳои сиёсӣ тарбиявии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шаванд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 9 январи соли 2025. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар ҳайати роҳбарикунандаи прокуратураи генералӣ, вазорати мудофиа, гвардияи миллӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ таъин гардиданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. сардорони як қатор раёсатҳои прокуратураи генералӣ, прокуророни шаҳру ноҳияҳои Хоруғ, Конибодом, Турсунзода, Рашт, Фархор, Носири Хусрав, Балҷувон, прокуророни ҳарбии гарнизонҳои Бохтару Суғд аз ҳисоби кадрҳои ҷавону кордон ва соҳиби таҷрибаву собиқаи корӣ дар мақомот таъин гардиданд. дар ҳайати фармондеҳии вазорати мудофиа низ тағйироти кадрӣ сурат гирифта, командирони баъзе аз воҳидҳои низомӣ ва комиссарони ҳарбии як қатор шаҳру ноҳияҳо аз ҳисоби афсарони соҳибтаҷрибаву хатмкардагони ду муассисаи олии низомӣ ба ин вазифаҳои пурмасъулу роҳбарикунанда таъин гардиданд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон сардорони баъзе аз раёсатҳо ва шӯъбаву марказҳои таълимии гвардияи миллӣ низ аз ҳисоби афсарони касбӣ ва мутахассисони соҳа ба ин воҳидҳои низомӣ таъин гардиданд. зимни суҳбат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба вазъи мураккабу пешгӯинашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ таъкид намуданд, ки дар чунин шароити ҳассосу хатарзо вазифаи ҳар як роҳбару фармондеҳ ва хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот аз таъмини амнияту суботи давлат, ҳимояи марзу буми кишвар ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ иборат буда, дар ин самт бояд ҳушёру зирак бошанд ва вазифаҳои хизматии худро дар асоси оинномаҳо ва дастурамалҳои низомӣ ба роҳ монанд. мубориза бар зидди ҳама гуна қонунвайронкуниҳо аз ҷумла коррупсия, муносибатҳои ғайриоинномавӣ, таъмини фазои солими хизмати ҳарбӣ, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, техникаву таҷҳизоти муосири ҳарбӣ, омодагии ҷисмонӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати тарбияи ватандӯстӣ миёни ҳайати шахсӣ ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ аз мавзӯъҳои асосӣ суҳбат буд. хабар медиҳад Амид Ховар. аз 1 январи соли 2025 андозаи ҷарима барои соҳибони воситаҳои нақлиёт ва ширкатҳои нақлиётӣ боло бурда шуд. хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон. гуфта мешавад, ки андозаи ҷарима ва пардохтҳои ҳатмии давлатӣ аз рӯи нишондиҳанда барои ҳисобҳо муайян карда мешавад ва болоравии он ҳаҷми тамоми ҷаримаҳо ва пардохтҳои ҳатмиро баланд мебардорад. тибқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2025 маблағи нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар соли равон аз 72 то 75 сомонӣ зиёд карда шудааст. дар робита ба ин аз 1 январи соли равон андози ҷаримаҳо барои ронандагон ва ширкатҳои нақлиётӣ барои вайрон кардани баъзе қоидаҳои ҳаракат дар роҳ афзоиш ёфт.
аз ҷумла мутобиқи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон барои вайрон кардани қоидаҳои интиқоли борҳои хатарнок, калонҳаҷм, вазнин ва маҳдудияти мавсимии вазн ва сарборӣ ба меҳвари воситаҳои нақлиёт ҳангоми ҳаракат дар роҳҳои автомобилгарди истифодаи умумӣ аз 3750 то 5250 сомонӣ ҷарима таъин карда мешавад. барои ҷалби ронандагон ба идоракунии воситаҳои нақлиёте ки борҳои хатарнок, калонҳаҷм ва вазнинро бе иҷозати дахлдор ва аломатҳои шартӣ интиқол медиҳанд, ба шахсони мансабдор аз 9000 то 11250 сомонӣ, ба шахсони ҳуқуқӣ аз 22500 то 30000 сомонӣ ҷарима таъин гардидааст. инчунин ҷарима барои идоракунии воситаи нақлиёте ки дар муҳлати муқаррар гардида аз муоинаи техникии ҳатмии давлатӣ нагузаштааст 225 сомонӣ, барои идоракунии воситаи нақлиёт бе ҳуҷҷати суғуртаи ҳатмӣ 75 сомонӣ, барои итоат накардани ронандагони воситаҳои нақлиёт ба аломатҳои чароғакии роҳнамо ё ишораи танзимгари ҳаракат аз 225 то 375 сомонӣ, барои бе иҷозати мақомоти ваколатдори давлатӣ идоракунии воситаҳои нақлиёти боркаш ки ба интиқоли одамон машғуланд, инчунин идоракунии воситаҳои нақлиёти дигар ки барои интиқоли мусофирон пешбинӣ шуданд аз 150 то 225 сомонӣ муқаррар гардидааст. ҳамзамон барои риоя накардани талаботи аломатҳои роҳ, аломатгузории роҳҳо, истифодаи асбоби равшанӣ дар вақти торикӣ ё дар ҳолати нокифоя будани равшанӣ, таваққуфгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ, гузаргоҳҳои пиёдагард, ҳаракат дар роҳравҳо, роҳҳои пиёдагард, дар хати барои воситаҳои нақлиёти мусофирбар муқаррар шуда ё дар хати чапи ниҳоӣ ҳангоми мавҷудияти дигар хатҳои озод дар ин самт 75 сомонӣ, барои рондани мошин бо суръати аз меъёри муқаррар шуда зиёд аз 75 то 225 сомонӣ, барои вайрон кардани қоидаҳои аз дигар мошин пешгузаштан ва гузариш аз чорроҳа аз 225 то 375 сомонӣ, барои баромадан ба хати муқобили ҳаракати воситаҳои нақлиёт ҳангоми ба вуҷуд омадани танбашавӣ аз 375 то 525 сомонӣ ҷарима таъин карда шудааст. барои вайрон кардани қоидаҳое ки боиси ба вуҷуд омадани вазъияти садамавӣ мегарданд, яъне дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳро маҷбур месозанд ки суръат ё самти ҳаракатро ба таври назаррас тағйир диҳанд ва ё барои таъмини амнияти худ ё амнияти дигарон тадбир андешанд, аз 225 то 375 сомонӣ, барои идоракунии воситаҳои нақлиёт дар ҳолати мастӣ, инчунин додани идоракунии воситаҳои нақлиёт ба шахси дар ҳолати мастӣ қарор дошта 22500 сомонӣ, барои вайрон кардани қоидаҳое ки ба воситаҳои нақлиёт, бор, роҳ, иншооти роҳ ё дигар молу мулк зарар расониданд, аз 225 то 375 сомонӣ, роҳхат ва иҷозат додан ба идоракунии воситаҳои нақлиёт ба ронандагоне ки дар ҳолати мастӣ қарор доранд ё шахсоне ки ҳуқуқи идоракунии воситаҳои нақлиётро надоранд 22500 сомонӣ ҷарима муқаррар гардидааст. хабар медиҳад Ҳамид Ховар. вазорати нақлиёти ҷумҳурии Ӯзбекистон эълон кард ки хатсайрҳои нави автобус барои ҳамлу нақли мусофирон бо Тоҷикистонро ба роҳ мемонад. ба гуфтаи манбаъ, ҳамлу нақли мусофирон тавассути автобус ба Тоҷикистон дар масирҳои Самарқанд Душанбе ва Бухоро Душанбе ташкил карда мешавад. ҳоло маълум нест ки ин хатсайрҳо кай созмондеҳӣ шуда рафтуомад тариқи онҳо оғоз меёбад. ҳамзамон вазорати нақлиёти ҷумҳурии Ӯзбекистон аз роҳандозии хатсайрҳои нав байни ҷумҳурии Ӯзбекистон ва дигар кишварҳои Осиёи Марказӣ, ҳамзамон Русияву Чин низ хабар медиҳад. иттилоъ медиҳад Азия Плюс. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.